тавре ки зикр гардид дар раванди корҳои бунёдкорӣ соҳибкорону шахсони саховатпеша ва аҳолии деҳот низ саҳмгузорӣ намуда дар ободии ҳарчи бештари шаҳру деҳоти худ мусоидат карда истоданд. чунончи дар шаҳру деҳоти Истиравшан низ бахшида ба 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди иншоотҳои фарҳангиву варзишӣ, маорифу тандурустӣ ва кору хизматрасонӣ сохта шуда ин самти кор идома дорад. масалан дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Гули Сурх аз тарафи соҳибкори ватанӣ бунёди бинои боҳашамати муассисаи таълимӣ оғозу идома дорад ки ин худ далели дастгирии иқдому ҳидоятҳои сарвари давлат оид ба вусъати корҳои ободониву созандагӣ аст. дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бахшида ба ҷашни сазовор таҷлил намудани ҷашни 35-мин солгарди истиқлолияти давлатӣ дар ҷамоати деҳот 108 банди нақша чорабиниҳо ба нақша гирифта шудааст ки то имрӯз зиёда аз 63 адади онҳо мавриди истифода қарор гирифт. айни ҳол мо дар яке аз иншоотҳои ҷашнӣ қарор дорем ки дар деҳаи боғи калони ҷамоати деҳоти Гули Сурх аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Ҳамдамов Хуршед сохта ба истифода дода шудааст. ин муассисаи таълимӣ барои 1400 хонанда дар ду баст бунёд карда шуда истодааст. бояд тазаккур дод ки бинои замонавӣ аз 3 ошхона иборат буда дар он толори варзишӣ, маҷлисгоҳ, китобхона, ошхона ва ғайраҳоро дар бар мегирад. таи солҳои охир бунёди иншоотҳои мухталифи кору хизматрасонӣ тариқи ҳашар яъне маблағгузории аҳоливу соҳибкорони маҳаллӣ дар аксари шаҳру ноҳияҳои агросанъотӣ ба ҳукми анъанаи нек даромада мардум ҷонибдории худро аз сиёсати бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон собит намуда истоданд. аҳолии ҷамоати деҳоти Гули Сурх сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллатро дастгирӣ намуда баҳри ободу зебо нигоҳ доштани ҳудуди ҷамоат корҳои назаррасро ба сомон расонида истоданд ва минбаъд низ корҳои созандагию ободкорониро идома медиҳанд. дар маҷмӯи корҳои ободониву бунёдкорӣ тибқи нақшаи таҳризшуда ба истиқболи 35-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Истиравшан бомаром идома дорад.